Ҳоруту Морут ду фариштае буд. Аллоҳ таоло инҳои фиристонид барои имтиҳони мардум. Аслан ин дунё Аллоҳ таоло офарид, чӣ хеле ки дар сураи Таборак мегӯяд, ки халақакум лияблувакум айюкум аҳсану амалан. Аллоҳ таоло шуморо офарид ба ин дунё, то ин ки имтиҳон кунад, ки кадоми шумо аз рӯи амал беҳтар ҳастед. Яъне Аллоҳ таоло имкон дорад, ки шайтона наофарад буд, имкон дорад, ки бало, мусибат, гуноҳа наофарад, гуноҳ набошад, ё аз инсоният нафси аммора ба сӯ, нафсе ки ба кори бад амр мекунад, ин нафса гирад монанди фариштаҳо. Фариштаҳо нафс надоранд, онҳо хӯрдан надоранд, занушӯӣ надоранд, бинобар ин гуноҳ намекунанд. Онҳо тарсиданд, вақте ки Аллоҳ таоло ба онҳо амоната додани буд, қабул накарданд. Аз ҷумла кӯҳҳо, осмонҳо, заминҳо. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки мо амоната, яъне шариатро, ба осмонҳо ва заминҳо ва кӯҳҳо пешниҳод кардем. Бубинед, ин осмонҳо чӣ қадар бузург ҳастанд, заминҳо бузург ҳастанд. فأبين أن يحملن, чӣ хел амонат, яъне шариата. Мо ба шумо шариат нозил мекунем, агар амал кардед, ба биҳишт меред, гуноҳ кардед, ба дузах меравед. Онон қабул накарданд. Яъне мо гуфтан, аз як эҳтимолӣ, эҳтимол аст, ки ба ҷаннат раванд, эҳтимол аст, ки ба дузах раванд. Яъне мо ина аз ӯҳдаш намебурем. فأبين أن يحملن وأشفقن منها, тарсиданд аз қабули амонат. Гуфтанд, ки ба ҷои ин барои мо ягон вазифа деҳ, ки аз ӯҳдаш бироему на ҷаннат равем, на дузах. Барои ҳамин барои замин вазифаи алоҳида дод, барои кӯҳҳо вазифаи алоҳида дод, барои осмонҳо вазифа дод, барои фариштаҳоям ҷон, нафс надоду барои онҳо вазифаҳое дод, ки аз ӯҳдаш мебароянд бе ягон мушкилӣ. فحملها الإنسان, инсон бошад, ҳамин амоната бардошт кард, шариата. Акнун инсон нафси амркунанда ба кори бад дорад. Нафсаш мехоҳад баъзе корҳо иҷро кунад, роҳат кунад, гуноҳ кунад. Ақлаш хайр манъ мекунад, ки аз ин корҳо худдорӣ кун, ки оқибатат вой аст. Инчунин муҳити атроф одама васваса мекунад, инчунин шайтон. Аллоҳ таоло барои чӣ инҳое офарид? Шайтона барои чӣ офарид? Монад бе шайтон зиндагӣ кунем буд. Мақсади офариниш дар ин дунё худаш санҷиш аст. Ва илло Аллоҳ таоло метавонист инҳое наофарад. Бинобар ин ҳамчун санҷиш ин ду фариштаи фуровард. Ино фариштаҳои бегуноҳ ҳастанд. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Аллоҳ таоло дар васфи умуми фариштаҳо мегӯяд, ки онҳо Аллоҳ таолоро гунаҳкорӣ намекунанд ва ҳамеша дар тоати Аллоҳ таоло ҳастанд. Ино фаромаданд, бо амри Аллоҳ таоло илми сеҳрро таълим медоданд. Биёед, мо илми сеҳр дорем, касе таълим гирад, ба ӯ таълим медиҳем. Лекин пеш аз таълим додан мегуфтанд, ки لا تكفر إنما نحن فتنة, кофир нашав, ин илме ки мо ҳозир ба шумо таълим медиҳем, илми куфр аст. Агар таълим гирифтӣ, ба Аллоҳ таоло кофир мешӣ, дунё охиратат месӯзад, гуфта пешакӣ одамҳои бохабар мекарданд. Одамҳо гашта рафтанд. ولكن الشياطين كفروا, лекин шайтонҳо кофир шуданд. Шайтонҳо омада илми сеҳр гирифтанд аз Ҳоруту Морут. Аллоҳ таоло зарарҳошам баён кард: يفرقون به بين المرء وزوجه. Ино, яъне илми сеҳр, илмест, ки ба сабаби ин байни зану шавҳар ҷудоӣ карда мешавад. Бисёр илми бад аст, илми зараровар аст. Ҳамун одамҳое ки замоне ки Ҳоруту Морут ба Бобил фуромад, Бобил ин шаҳре дар Ироқ, одамҳо қабул накарданд, чунки фариштаҳо насиҳат карданд: қабул накунед, ин илме ки мо фуровардем, илми куфр аст. إنما نحن فتنة, мо ҳамчун бало омадем, ҳамчун имтиҳон омадем. فلا تكفر. Баъд одамҳо нагирифта рафтанд, лекин шайтонҳо гирифтанд. Баъд шайтонҳо оҳиста оҳиста аз одамҳо, одамҳои худошон ба табъашон маъқула ёфта ёфта, сеҳра таълим доданд. Сипас аз ҷинҳо Ба одамҳо илми сеҳр сироят кард. Ҳозир одамҳоям, хеле аз одамҳо илми сеҳрро медонанд. Хулоса, ин фариштаҳо ҳамчун имтиҳон фуро, ин фариштаҳо айб надоранд, инҳо фармони Аллоҳи таъоло иҷро карданд. Аллоҳи таъоло ҳамчун имтиҳон фуро. Хулоса, калом ҳамин қадар.